Фарухи Неъмат. Чӣ ном дорӣ ака худа? Номам Амрулло, зодаи шаҳрист. Падар модар ма дидагӣ нестам. То ҳозир қадами 27 дар омадем. Падар модар ма дидагӣ нестам. Ки ҳастанд, чиям? Чӣ ин мена ҳамин Раҳими Ғармия интихоб кардӣ? Мақсади ма барои ки ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони шабакаи доимии мо. Умедворам ки рӯзгори хубу тами солим дошта бошед. имрӯз як бародари мо ай ҳисор тӯли зиёда ай 2 моҳе ки мо қатъи занг мезанад, мегӯяд ки вохӯрем, як гап дорам. Ина имрӯз омадааст ки ана ҳамон гапашро гӯяд. Чӣ ном дорӣ ака худа? номам Амрулло, зодаи шаҳри Ҳисор. Чӣ кораи худа? Ма разнарабо чӣ кор мекунам дар шаҳри Ҳисор. Шароити корӣ чӣ хел аст? Як рӯз як чанд сом меғалтонӣ? ассалому алайкум тамошобинони азиз, ҳама каса сӯзен хубен ва фикрам ки ҳамаи шумо мара мешиносен, медонен уже. хабар бор дигар шинос мекунам. ма Раҷабова Саида, партнёр директори компанияи Фаберлик. чихеле ки медонен ма дар командам зиёда ай 100 та директор дорам. яке аз успешни директорҳои ма и Адолатҷонай. беҳад духтараки чаққонай, бовар кунен 24 соат не 28 соат дар связай. ягон саволи шумо беҷавоб намемонад. кадомед ки дар командаи ма кор кардан мехоҳед, марҳамат номерои Адолатҷон да бинависед. дар командаи мо ҳамроҳи мо як ҷоя шуда кор мекунем. Адолатҷон старши директори компанияи Фаберликанд. шумодам ҳамаша аз нол меомӯзонанд. шароити корӣ дар як рӯз аз 50 сомон то 80 сомон меғалтонем. зану фарзанд аҳлу оила дорӣ? оила дорам, соҳиби як фарзанд. модар, падар ё куҷодаанд? модар, падар ҳардуш ай дунё гузаштагианд. барвақт пешаи. хуб, мақсад ай ҳамин бародари азиз худа занг задане ки бибинем чӣ мехоҳӣ ака ай мо? мақсади ма барои ҳамие ки мақсади ма барои як видео партон гуфтам ки акай ҳоҷи Раҳими Ғармӣ қатъи як бор бохӯрем. ҳамқа мақсад. чӣ мегӯям акай Раҳима вақте ки вохӯрдӣ ягон проблемаи шахсӣ дорӣ? чӣ проблема дорӣ ки мехоҳӣ вохӯрӣ? мақсади ма як бор вохӯрдан барои кор, барои хеле зиндагия камтарак беҳбудӣ кардан. ту умедворӣ ки масалан акай Абдураҳим тура мешнавад ё масалан во мехӯрад, ин ягон чи худат боварӣ дорӣ ҳамин чиз ба худа? хеле аввалш худованд, баъд дуюм шумо хеле боварӣ такя ба Аллоҳ мекунед. яке рафту ҳамин корат нашавад. хай худованд худаш зеро ки такя ба Аллоҳ кардӣ, худованд худаш. ту чӣ ба мақсад чӣ тасмим гирифтӣ, барои чӣ ин мена ҳамин Раҳими Ғармия интихоб кардӣ? мақсади ма барои ки тӯли чанд сол мешавад дар Федератсияи Россия мақсад магазинҳо дорад, мағозаҳо дорад. мақсад моро метавонад ба кор таъмин кунад, ба шароите ки ба тамоми шароит метавонад ки моро муҳайё кунад. ҳамин марди мақсад соҳибкори муваффақи тоҷик. ҳазорҳо тоҷика дастша мегира, ҳазорҳо тоҷика дар берун ай ватан мақсад кор мемона, мақсад дастгирӣ мекунад ҳаматарафа, ҳамаҷониба. дигар соҳибкоронам ҳастанд дар Тоҷикистон? не, дигар соҳибкорон ҳастанд. ба фикри ма ки бовар ки накуни пеши 1001таш қадам гузоштаистам. ана пагаҳ биё, ирӯз биё, мақсад ваъда мечияну иҷро намекунад. то ҳозир қувваи кори худат соза саломатим алҳамдулилла. та якай Абдураҳими мехоҳӣ ки масалан тура ёрдам кунад ё ба кор таъмин кунад? мақсади ма як болво хӯрдан ки секрет гапи худона. мақсад як болво бихӯрем. хай худованд ин алҳамдулилла даст пои саломатӣ ҳама ҷиҳата хуба буда. ай гудаким мақсад гуфтем ай гудаким падар модар ма дидагӣ нестам. то ҳозир қадами 27 дар омадем. падар модар ма дидагӣ нестам. ки ҳастанд, чиянд? мақсад мара гирифта калон кардан бо дамоба дар миёна роҳ гузоштам. ки шуморо гирифт калон кард? як падари як модаре ки бефарзанд буданд ва ё баъди мара гирифтан
фарзанддор шидан бо ҷудо шидан тӯли 32 сол зиндаӣ кардам падару модар ҷудо шидан ҳозир ту қатъиян падару модаре ки масалан тура калон кардан равобиё дорӣ? не қатъи падар не Чӣ ба равобиё сабаб чие ки намебиёӣ? сабаб ҳамин вақте ҷудо шидан мо аввал қатъиями падар туғрӣ нагирифта будем. бародари азиз шумо ҳамо падар гандаи нағз бошад тӯли чанд сол нигоҳ кард калон кард вақте вай модар ҷудо шидан ҳозир ма дар як деҳот зиндагӣ мекунем мақсад оиламай ана додармай модармай мақсад ҳама якҷоя зиндагӣ мекунем. кадом модари дуюма модаре ки ҳами гирифт модари дуюм гирифт шуморо калон кардан нигоҳу бин кардеси модари дуюма ё ӯшам таваккалаш бархудоад? не нигоҳу бин мекунем якҷояем ҳама якҷояем мақсад. хуб агар мабудое ки ягон нафари дигар ҷои кор пайдо кард барои ту масалан шароити хубтар мана шунавидан бошад ту қобили қабул дорӣ ки масалан ҳамроҳи ҳамон кор кунӣ? қобили қабул дорам ҳамроҳи ҳамон кас кор кунам. чанд сум ту бояд дар як рӯз битан ки масалан мефурата ки кор кунӣ? ҳозир 70-80 сом то ай саҳар мебарӣ чанд сумаш хароҷот мешавад? асос ростша бугум разнарабочи ба ӯ мақсад гуфтем ки ма дар маздикон бузурги сол кор мекунем мақсади намирӯз ростша бугум чанд магазино рафтам мақсад магазини мастерскои окей 24 соатаи акай ҳуҷраҳими ғармӣ вақте ки мерай гап мезананд қатъи муомилаи хуб надоранд мақсад ба ҳамон хотири гуфтам ки мақсад айсоикори тоҷик хоҳиш мекунам мегӯям ки дар ҳозир акай ҳамон хотир мегӯям як бора пеш безуку телефон мақсад дар федератсияи россия дар шаҳри Новосибирск мақсад дар шаҳри Новосибирск магазино дорад ва шароити шабугум шароити хидмам на он қадар хубай. Чӣ ба дар як рӯз 80-100 сомон кор мекунӣ? Нормал на барои фикр чанд сомаша хона мебарӣ? Чанд сомаш хароҷоти худат мешавад? хароҷоти худам ай 50 сум то 80 сум ба ӯ мақсад мегӯям ки ҳар рӯз кор намешавад дар уҷо бародари азиз ҳар рӯз дар як моҳ ҳамин тахминан 10 рӯз кор мекунӣ? дар як моҳ мақсад ҷош мешавад 15 рӯз ҷош мешавад 10 рӯз. ма дар як хонача зиндагӣ мекунам сатҳи зиндагим на он қадар хубай ба ҳамон хотир охи бар ман фикр мекунам ҳар як кас бояд меҳнат кунад зиндагии худаш хуб кунад акнун меҳнатҳо ма ба ҳамон хотир мақсад тасмим гирифтам ки қатъи ҳами соҳибкор агар акай Абдураҳим Бобоҷонов ки бо ном Ҳоҷи Раҳими Ғармия мақсади ма барои вай ки қатъиш ҳамсӯҳбат шам шояд ки дар хориҷ роим куна кор кунам мақсад дар ҳамин Тоҷикистон агар нафар ғайр аз акай Раҳим ягон нафари дигар пайдо шавад мехоҳӣ ки масалан кор кунӣ ё чӣ хел? кор мекунам. чанд суммат бояд хиёб битан ки масалан ту пакриват кунад хароҷотота масалан рӯпӯш кунад? хай ҳамин ҷои кори доимӣ бошад мақсад ҷои кори доимӣ фаҳмон леки чанд сомон ту бояд ин менавитан ки масалан ту хароҷотота рӯпӯш кунӣ? хай ҳозир ба ҳамин шароити Тоҷикистон мақсад накамай мақсад дар ҳамин як моҳ накамай 2,500 сомон боша мешавад. Накамай 2,500 сомон бошад? мақсади кори доимӣ 500 сомша хароҷоти раҳ мекунӣ ҳамаша мақсад ин хай дигаша барои зиндагӣ барои дигачи мақсад 2,500 сомон ҳозир якам росташагон манам 2,500 сомон пул ба даст намебиёрам лекин не шукронаи парвардигор мекунем ки кор мекунем не ки ҳамин кори доимӣ надорам дар Тоҷикистон шуд нафаре пайдо шавад ки шумо ба кори доимиам низ рӯпӯш кунад таъмин кунад шумо розӣ ҳастед? масалан кори доимӣ шумо ба масалан моҳаш ба 1,500 тият 2,000 тият ин мена масалан 2,500 шумо нақапад шумо ҳамин қувваи ҷисмонӣ то хуб аст саломатӣ хуб аст худат кор кардан ва мехоҳӣ? кор мекунам. бародарои азиз дуруди зиёд бори дигар ҳамин бародар чанд рӯза ки мана рӯстӣ гап менависад дар ватсап менависад ман ҳарчанде ки мегӯям ки мо
қатъи акай раҳим ҳамкорӣ надорем, шояд моя дарк накарда бошанд, надониста бошанд, лекин бародар мегӯяд ки мехоҳам як бор ҳамин ҳолата баррасӣ кунам. Зиёда аз 2 моҳ мешавад, 3 моҳ мешавад ки ҳамин ман чӣ мекунам, ман нахостам ки масалан ҳавасе ки дар дил дорад ҳамин мардака шиканам, барои чӣ ки ҳамин тӯли 2-3 моҳ ки пайдарҳам занг зад, яъне ман ҳис кардам ки ҳамин мардак ягон мушкилие дорад, ягон конкретна ягон мушкилие дорад ки масалан мора занг задеста, телефон кардеста ки то ки агар имконият бошад ба додаш расем, лекин мо ҳамин қадар имконият дорам ки гуфт ки масалан дар канала сабт кун ҳамин гап гуфтаома парто, ман аз то ҳамин қадар чӣ мехоҳам, ҳамин кор ай дасти ман мебиёд, ҳамин бародара дастгирӣ кардам, лекин акун бо боқимонда худованд таваккал худаш. Агар ки ягон бародари тоҷики дигаре ки масалан имконияти масалан ҳамин бародарро ба кор таъмин кардан дар ҳудуди Тоҷикистон, берун аз Тоҷикистон ҳам мешавад? Дар ҳудуди Тоҷикистон, берун аз Тоҷикистон ба кор таъмин кардан тавониста бошад, хоҳиш мекунам, рақамашро мегузорам, ҳатман имкониятон бошад, занг занед, ба кор таъмин кунед агар имкониятон бошад. Анакнун ман ягон чӣ гуфтан, ягон чӣ гарантия додан наметавонам ки ин бародарам мешиносам, якумин бор дар ҳаётам мебинамаш дар ҳаминҷа. Фақат телефон қати ватсап қати гап мезанем. Боз худатон шояд ки дар рафти кор ба коргар рӯбарӯ шуда боша, ягон камӣ зиёдӣ дошта боша, ягон нофаҳмогӣ дошта бошад, худатон метавонед дар рафти суҳбататон пай бибаред ё дар вақти коратон пай бибаред ва ҳаминро ба кор таъмин кардан тавонед. یعنی من یگان کس به کفالت دادن نمیتونم، گارانتی دادن نمیتونم که مردکی خوبه، آدمی خوبه، کار کنه، یگان پرابلم نداره. لوکی همه قدر میدونم که 2-3 ماه که من به زنگ میزنم ممکن شاید یگان مشکلی خطر روبرو باشد. خب چی گفتنی دیگر آدمایی که مثلا صاحبکارانی که مثلا میخوان که ترا یکی کمک کنن، یاردم کنن، به کار تامین کنن، چی گفتنی هستی؟ سلام علیکم به کل مردم توجیکستان، خصوصا به صاحبکارای موفق توجیک، خصوصا با دلیلم چی همه اوضاع دادم که خصوصا با صاحبکاری موفق توجیکی اکای حاجی شرف، حاجی ظفر، اکای حاجی بگی جان یا اکی جان، اکای عبدالرحیم بابا جانوف که همه قواز دادم که اکای حاجی رحیم غرمی اگر برادر جان در تاجیکستان یا ای تاجیکستان بیرونی، مقصد اساسی ما همه یک بار شما را پیش دیدن و صحبت کردن، واقعی در امان الله باشید، خداوند نگهبان ما و شما باشد. آخی برادر عزیز تو گفتی هستی که من با کار تامین کنم، میگی یک بار دیدن صحبت کردن. نه، مقصد مقصدی ما همو دیدن، مقصد با کار تامین کردن مقصد. های برادران عزیز، این برادر چیزی در دلش بود، رقمش هم میمونم گفتن. نمره چند خرید گفتن؟ 998 67 00. هم نمرهش باید در یگان جا میمونم، بگه که مثلا یگان جای کار تامینی دارید، میتونید همین برادر سنجیده با کار تامین سازید. خداوند نگهبان یک و یکی شما باشد، هر یک تاتون خودتون را حفظ کنید، زیرا نفری که اول خودش رو قدر نمیکند، دوست نمیدارد، دیگرها رو دوست داشتن نمیتواند. زندگی همین است، به خاطر یک مشکلی و یک نارسایی سرت خم میشه و خداوند کنه که سرتون در پیش اولش خم نشود. سرتون اگر خم شد در پیش آدمی مرد خم شود که آبروی شما نامرد میریزد. هیچگاه با نامرد روبرو نشوید، از دسترخوان نامرد برده نان نخورید، زیرا که نانی داده‌اش رو از شما طمع میکند. از این خاطر برادران عزیز، من و تو ما نشویم تنهاییم، یعنی یکدیگر رو دستگیری کردن ضرور لازم و حتمی است. خدا حافظ.